дар 6 моҳи соли ҷорӣ ду додраси додгоҳҳои Тоҷикистон бо ҷурми фасодкорӣ ва сӯистифода аз мақом боздошт шудаанд. ба фасод даст задани додрасҳоро Шермуҳаммад Шоҳиён, раиси Додгоҳи олии Тоҷикистон, як ҳолати ташвишовар ва камбудии раҳбарияти Додгоҳи олӣ номид. Яке собиқ раиси суди ноҳияи Ҷабор Расулов парвандаи ҷиноятӣ нисбати он кас мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад ва ҳоло барои баррасӣ ба суди олӣ ворид нагардидааст. Парвандаи дуюми ҷиноятӣ нисбати Қодирзода Зафар, собиқ судяи суди вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ба суди олӣ ворид гардид ва мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Нисбати он кас ҷарима татбиқ карда шудааст. Зафар Қодирзода моҳи декабри соли 2022 бо фармони раиси ҷумҳури Тоҷикистон додраси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин шуда, ҳамагӣ 4 моҳ пас боздошт шуд. ҳарчанд ба сӯистифода аз мансаб, сохтакорӣ ва қабули санади судии ғайриқонунӣ гунаҳгор дониста шуд, бо ҷурми беш аз 70 000 сомонӣ озод гашт. ин дар ҳолест ки раиси Додгоҳи олии Тоҷикистон ҳамчунин аз афзоиши ҳукмҳои бекоршудаи додрасҳо дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ хабар дод. шумораи қарорҳои бекоршуда ғайриқонуние ки дар давоми нимсолаи аввали соли 2023 қабул гардиданд 203 ададро ташкил медиҳад. ҳамин хелми Меликзода 203 адад каме зиёд шудааст, 26 адад зиёд шудааст. мо дар маҷлиси ҷанббастии атрофи ин масъала хеле суҳбати ҷиддиам доштем. мақомоти Тоҷикистон ҳамеша гуфтаанд бар асоси қонуни асосии кишвар додрасҳо мустақиланд ва касе ба корашон дахолат намекунад. аммо танқидҳое ҳаст ки додрасҳо дар Тоҷикистон дар эълони ҳукмҳо пойбанди мақомот мебошанд. баъзе коршиносон маоши кам ва мустақил набудани додгоҳҳоро аз мушкилиҳои асосии низоми додгоҳӣ медонанд. онҳо ҳамчунин ба фасод дар ин ришта ишора мекунанд. яке аз омилҳо ин мисол таъин намудан ба вазифаи судя шахсоне гӯем ки нолоиқ ва шахсоне ки бо тағаббозӣ ёки бо тағаббозӣ соҳиби мансаб мегардад. мансаби судягӣ ин як. дуюмаш бисёр шахсон пул дода соҳиби вазифаи судягӣ мешаванд. дар бештар аз 10 соли ахир зиёда аз 30 додрасро бо гуноҳи пас задани шаъну эътибори судя аз кор рондаанд. дертар баъзе аз ин додрасҳо бо айбномаи ришва маҳкум шудаанд. дар додгоҳҳои Тоҷикистон 443 додрас фаъолият доранд ва ҳамаи онҳо аз сӯи раиси ҷумҳур таъину барканор мешаванд.